و برای مخلصا و خختم میبینه پشتی کامنت. ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутижӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди иштирок накардани Лоиқ Раҷабов дар намоиши ТАВ ва сабаби онро гап мезанем. дӯстон, пеш аз саршавии видеоролик аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки барои моро дастгирӣ кардан лайк гузоред, чунки дастгирии шумо барои пешравии шабака хело муҳим мебошад. Хайр, мерем. Давай, камеля салку. ислам ва алекс барои реванш розигии худро доданд. реванши ислам ва алекс дар шаҳри Абу-Даби дар Тирамоҳ ба нақша гирифта шудааст. пас аз муҳориба онҳо бо ҳамдигар вохӯрданд ва оиди реванш суҳбат карданд. Лоиқ Раҷабов дар намоиши The Ultimate Fighter ширкат намекунад. Дар ин бора ҳамдастаи ӯ Гилберт Бёрнс чунин гуфт: Лоиқ дӯсти ман аст. Лоиқ Раҷабов дукарта финалисти PFL мебошад. Ин қадар меҳнатдӯст аст ва омода буд ки ниҳоят дар UFC дар намоиши TAV Vegas ширкат кунад. Он Конори лаънатӣ ҷанговарони худашро овард ва Лоиқро аз намоиш пеш кард. Сараввал Конор Макгрегор дирӯз хабар дод ки ҳеҷ касро аз намоиши TAV пеш накардааст, аммо имрӯз бошад ӯ таздиқ кард ки чанд ширкаткунандагони намоишро пеш кардааст, то ки ҷанговарони худашро ворид кунад. Аммо Лоиқро аз намоиш пеш кардан ин қарори расмии Конор буд. Барои чӣ Конор ба ин хулоса омад, ба ҳеҷ кас маълум нест. Айни ҳол Лоиқ Раҷабов ғамгин аст. Барои ӯ ин хабар ҳайратангез буд. ба маълумоти доштаи мо Лоиқ дар Вегас мемонад ва дар ҳама ҳолат омодааст ки дар рафти намоиш ягон нафар иштирокчиро иваз кунад. хулосаи видео дӯстон, фикри шахсии ман ин аст. албатта ин хабари хело ғамгинкунанда аст. шахсан худи Лоиқ як ҷанговари хоксор, боқувват ва илҳомбахш аст. ҳамеша баҳри пешравии корномаи худ талош мекунад ва ҳамеша меҳнат мекунад то ки дар арсаи ҷаҳонӣ парчами Тоҷикистон баланд бардошта шавад. ман аз ин хабар хело ғамгинам ва афсӯс мехӯрам ки бо корномаи Лоиқ ин гуна корҳо рух медиҳанд. ба Лоиқ шахсан аз худам гуфтаниям ки дар ҳама ҳолат дилшикаста нашав бародар, зеро ҳар мушкилие ки сари роҳ меояд туро боқувваттар мегардонад. ту барои мо беҳтаринӣ ва беҳтарин мемонӣ. дар зери видео барои дастгирӣ кардани варзишгар ва бародари худамон Лоиқ суханҳои хуб нависед, то ки ӯ дилшикаста нашавад. то барномаи оянда, хайр.